Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон, ки дар 33-юмин бозиҳои олимпӣ дар шаҳри Парижи Фаронса иштирок мекунанд, вохӯрӣ анҷом доданд. Дар вохӯрии мазкур дар баробари варзишгарон роҳбарияти Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, федератсияҳои варзишӣ ва мураббиён ширкат намуданд. Хотиррасон менамоем, ки аз санаи 26 июл то 11 августи соли равон дар шаҳри Парижи Фаронса бозиҳои 33-юми олимпӣ баргузор мегарданд. Дар ин чорабинии муҳими варзишӣ Ҷумҳурии Тоҷикистонро 14 варзишгар аз рӯи шаш навъи варзиш: ҷудо, бокс, таеквандо, гӯштини тарзи озод, шиноварӣ ва варзиши сабук муаррифӣ хоҳанд кард. Дар баромади худ раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қайд намуданд, ки варзишгарон дар чунин чорабиниҳои бонуфузи варзишӣ на танҳо бо касбият ва қобилияти фавқулода, балки бо хушахлоқӣ ва рафтору кирдори намунавӣ низ муаррифгари меҳан ва фарҳанги хеш мебошанд. Инчунин қайд гардид, ки дастгирии ҷавонони ватандӯсту меҳанпараст, аз он ҷумла варзишгарон, ҳамеша дар мадди назари Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, баҳри инкишоф ва сайқали варзишии онҳо дар мамлакат тамоми шароитҳо муҳайё мебошанд. Изҳори боварӣ карда шуд, ки дар оянда варзишгарони тоҷик аз худ маҳорати баланди касбӣ нишон дода, шумораи роҳхатҳоро ба чунин мусобиқаҳои бонуфуз бештар месозанд. Таъкид шуд, ки варзишгароне, ки дар бозиҳои олимпии Париж 2024 сазовори зинаҳои ифтихорӣ мегарданд, аз номи раиси шаҳри Душанбе бо хонаҳои се, ду ва якҳуҷрадор аз пойтахти мамлакат сарфароз гардонида мешаванд. Дар охир раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ парчами кишварро ба Темур Раҳимов, парчамбардори дастаи варзишгарони Тоҷикистон, тақдим намуда, ба ҳамаи онҳо барору музаффарият таманно намуданд.